ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастен, сиҳату саломат ҳастен. Дӯстони азиз, имрӯза влогама сар мекунам ай ҷои корам ай садиқ. Ман ҳозира шуда дар отпускам. 1 июн то 12 июла ма дар отпускаем хонада. Лекин ма барои направление омадагиам садиқ. Касоне ки дар канали мо нав обуна шудагӣ надонем ки ма дар куҷо кор мекунам. Ма дар садиқ кор мекунам. Ман институтам кардагиам дар Тоҷикистон, филология тоҷик. Сабабе ки нест хеле ҷое ки ма ихтисоси хидматӣ кор кунам, барои ҳамин ма дар садиқ педагог ба специалиста шуда кор мекунам. Имрӯз ма омадам барои направление садиқ. Направление бояд ки ма санитарни книжкама бигирам, барои ки ҳар сол як солда як бор мо профосмотр мегзарем ай ҷои кормон. Барои ҳамин имрӯз ма направление мегирем, насиб боша баъд ай 19 уже сар мекунем. 19 баъд мегзарем ҳамаи специалистора. Инами хел. Дар садиқ ма ай соли 2003 кор мекунам дар ами Россия. Дар ин садиқ не буда дигар садиқо. Соли 2002 мо омадагӣ будем моҳи ноябри 2002. Ай соли 2003 баъд ма садиқ да кор даромадам. Ай хотире ки кӯдакома бачаҳома бигиран садиқ да гуфта. Садиқ да даромадам корда. бачаҳом сад боша буронаи худо садиқа тамом кардан, мактаба тамом кардан. Бо духтарча минозе садиқ да қатъин будак, ози мактаб намехона. Лекин ман худамам хеле садиқ да истодам. Аввал дар дигар садиқ кор мекардам, баъд детски санатория да кор кардам, баъди нози бо инаи садиқ да кор мекунам. И детски садиқ мо бисёр ҳам калонай, ай ду корпуси боратай. И корпуси 11 та группай, у корпуси дигариша 11 та группай. Инами хел. Имрӯз рӯзи сайргашт мешава ба мора. Ози ма айҷа мера, ай садиқ. Баъд қатъи бача мо тарафи шаҳр мерем, кор дорем шаҳрда, банкда кор дорем, қатъи бачаи калонем. Инами хел. Бо фурсат шава снимат мекунам, шумо да пешкаш мекунам, марҳамат бо мо бошед. дӯстони азиз, дар инҷа мо шаҳр рафтестем, ина шаҳрдаем, банк рафтестем, банки Ренессанс кредит. Ина мехел кор қатъи. имрӯз ҳаво бениҳоят гарма дар Екатеринбург, 32 градусай. 32 градус и барои рӯсоро бениҳоят гармай. тоҷико хай омӯхтан 50 градуса 40 градуса тоб меоранд, лекин рӯсода бисёр ҳам и гармай. Ина инҷа ма омадам банки Ренессанс кредит. Кор доштам камтар. Банк, надеюсь, маҳкам нестай. Шукронаи Аллоҳ. Банк маҳкам набудай. Ина банки Ренессанс кредит. Ози ма корома буд мекунам, бо айпаи дигар корома мешем. гуфтам ки имрӯз рӯзи сайр гашт. дӯстони меҳрубон, ози мо дар тарафи Аидаем. Касоне ки ай Екатеринбурган медонанд ки Аида да куҷоай. бахтовар қатъи Ариша да инҷа кор доштан, ози даромадан. ма хостам ки камтар снимат кунам шумода. ҳаво гармам боша, шамолакай, бисёр ҳам ҳавои приятни хушрӯай. инами хел. тобистони инҷа бисёр ҳам нағзай, тобистонаш мода маъқулай. гарми сахти намекунад, мисол хеле шамолак дора, приятняй ҳавош. ҳозир ма ина Аида медорам, торгови центри Аида. Кам-кам снимат мекунам, шумода пешкаш мекунам. магазинам қасалқини аст ки торгови центр. вақте ки медорои ба камера ё ки ба телефон снимат карда, ҳама уже хеле чи нигоҳ мекунад, криво нигоҳ мекунад. он рӯз магазини магнити чи даромадам, продуктови даромадам, снимат карда, он продавщицо нигоҳ карда, санам хеле хавотир шида. мани снимат кардан гирифтам. баъд вақте биромадам, дани дар дақиқа истодам, сабринара ждат карда истодам ки баъдам продавщица қафон биромада, продавщица буд ё ки намедонам, директораш буд, касе буд ки биромад, гуфт ки салом доду, гуфта ки худат гуфт тайни, гуфт чи
покупатели гуфтакам хеле ма гуфтам ки не гуфт ки не роз шаб гуам хеле сни барои ҳамаи ҷора снимат кади ку ма гуфтам не ма просто барои худ ма гуфтам влог снимат мекунам чем я занимаюсь в день гуфтам ки чӣ нашин хавотир нашин гуфтам ман хеле нестам гуфтам инам хеле ай камераи ма хавотир мешаванд неҷа ҷои дивано нами столика нигоҳ кунед чанд сумай 9999 сум бои скидка қатия 14000 сум 15000 скидка шидай 10000 шидай бигем да нами столик дивана бинед чӣ хушрӯи сабз сафедай 18999 сум до 20 июня цена на фамилия бинай синиш бахилум 18999 сумая цвети кабудаш бахилум наиҷадай аи 26999 сум швака не диване двухспальниш Даже спальный гарнитур 12000, 30000, шкафош 12000 носик 20 июня успеет книги махали зард цвети зардаши хушрӯям ка ремонт мехонара обои кни чикни баъд чикни нака диван бихар нигоҳ кадистай мара продавецай кия нигоҳ мекуна здравствуйте я для себя снимаю хавотиран ки нигоҳ мекунанд ки ягон тайни чӣ набоше покупатель набоше ягон чӣ набоше гуфта метарсан ҳамашон тарсидан бигиред ин проблемаи шумо ма снимат кардан мегирам инаиҷа магазини зоомагазин 4 лат зоомагазине ма кор надорам намебирам иҷа магазини эльдорадо магазини техника магазинами телевизора холодильник хелми телефону ҳамаи напай техника диванои кишо дӯстони азиз дар иҷа бо шумо магазини магнит косметик даромадем ин иҷа кремо барои загар барои посли загара барои муҳофизат кардани пӯсти рӯ ай афтоб инаи чие ки дидестем бутилкое ки зардан 110 сум 118 сум 100 сум хеле нархошон уқа қимат нестай лекин бисёр нағз муҳофизат мекунад пӯсти рӯра ман мисоли 2018 рафтагим да ямёк рафтагӣ будам падарка бурдагӣ будам хоҳаромда бисёр ҳам нағз муҳофизат мекунад пӯсти рӯра ина мехоҳад дӯстони азиз ҳозир ҷама дар магазини магнит косметик гаштаистам ҳамин торгови центри аидада бисёриҳо айма савол мекунанд ки апаҷон қотилои додарто нашунондан ё ки нашунондан номи қотил чие гуфта мепарсанд хеле саволо бисёр мешавад ҳозир ман мехоҳам ки ҳамин саволои шумода хеле тамошо карда гашта камтар ҷавоб бидам қотилои додарма нашунонданд қотилоро ҳамун 3 рӯз маҳкам карданд баъд озодида чишон карданд саршон доданд ман дар влогои пешинам гуфтагӣ будам ака суда нигоҳ карда истодагиам намедонам ака чӣ мешавад хеле ки ӯ статья мондагиаи следователь ӯ да статьяи хулиганства ба ин статья ба хелум ки намештонанд одама хай худо инсофшон бута қотил рустам ном дорад рустам адиев ай маҳаллаи раҳимзодаи шаҳри кулобай таваллуди 66 мардаки калон қатли ду ҷиянаш
ба як гуфтае ки занаш неқатишон будай. намедонам додари марам хеле задагӣ куштагиян таношта ҳамашта ҳастай ҷои задагӣ бидак ҳамучен сурат гирифтагим ҳамаш ҳастай лекин экспертиза гуфтае ки ба хеле задано одам намебара. инаме хеле дӯстони азиз ҳамсоя ки дидагӣ будак бо ҳамучен гуфтагӣ буд ки ман дидам ай хона биромадак киртаям қотил кандагӣ дар дасташ бел бо ҳам белаш қати ба ҳамун киртаи даридагиш милисо гирифтан бурданаша 3 рӯз маншон кадан гирифтан ҷавобшон додан. ҳамун шаве ки мурдара хона мебаранд хонаи мо ҳамун шав очаи як ҷияни ами рустама ҳамуи ки тоже чия қушай ами киштохда очаи ҳамун миё очама мега ки ма бидам амуҷада ма бачатун да ов шапидам уже мурдагӣ буд ов шапидам ам ҷанга дидам леки бачаи ма кадагӣ нестай гуфтай бачаи хича соф кадай як ду рӯз пеш очаам чи рафтагӣ буд пеш следовател рафтагӣ буд дела қати шинос шидак следовател гуфта ки хола дела қати шинос шен чӣ мекунем деларо маҳкам кунем прокуратурада биспорем очаам мехонад баёнотро ки ҳамун занак тамоман дига нависондае ки гӯё ки набудак дар ҳамуҷа намедона ичира нашнавидай намедона хай тамоман ичира дидагӣ нестайна хеле баёнотот полни алишидагиян ае қотил ненависондагие ки гӯё ки чӣ кадагияй гӯё ки ин набудай ам хеле як бугушида ам хеле гуфти кулобиёи мо ягам хеле даҳанаки ҷанг кадана хесай чӣ рафтай хонааш рафтай баъд камтар пас духтараш омадай гуфтай ки ота бираб нигоҳ ки акай садло ғалтидагия чӣ кор кадай да ҳавлиш духтари ӯ чӣ кор мекарда ҳавли додари мама намедонам худаш набудай гӯё баёнотут полни алишидагиян ба як гуфтае ки ами ки рустам худаш маст шидай пиён шидагишда пеши одамода гуфта пеши ҳамсоёда мардакода ки чӣ кадай 200,000 сомон додагиян халос шидагиян халосшон канали сор 200,000 сомон додагиян мумкин ам хеле никадагӣ бошанд мумкин барои ҳама қамали сохчун гапшун нишон додагӣ бошанд ки инам хеле бигена чӣ кунен ам хеле бинависен агар ки гирифтагӣ ки набошанд сума мераванд проверка мекунанд мераванд мепурсанд мераванд ҳамун одаме ки дидагия наоборот ӯра чӣ мекунанд ки та агар ки мисол нагӯй дидай нагӯй худ значит ҳамун кор да қуши гуфта хеле сахт мегиранд қоил мешаванд шоҳид пайдо мекунанд лекин чун намехоҳанд чун пула гирифтагиян албатта хеле хаф када мегарданд хай мо ҳаволаи ба худованди карим хучун саришташон кунанд ба худо споридагиемшон дар иҷа дӯстони азиз мо ина хона омадем аллакай ада ҳама иҷа гирифтам иқа имрӯз хӯроки дӯстдоштаама кадесам да хона хӯроки дӯстдоштаи ма галупцияй мо галупцӣ мегем урусо фарширований перец меган инам хел ҳар тобистон ами вақте ки чи хеле болгарски биромадак свежи ма сар мекунам галупцӣ кадана то ами тирамоҳа то вақти чи тамом шидана фақат кормон ам хеле галупцӣ кадана яке галупцира да хонаи мо ам хеле фарширований переца фақат ман нағз мебинам дадашон тамом бачаҳо нағз намебинанд сабрина нағз мебинава фақат ами фарши даронша мехӯрад тамом ина мехоҳад дӯстони азиз дар фаршаш чӣ дохтагим дар фаршаш ҳама медона мисол чӣ медозӣ гӯшти гов мисол мавози гӯшти гов қати кадагиям фарша пиёз зира хеле ҳар хел спеси барои ба маза шиданаш ина мехел имрӯз дар хонаи мо хӯроки дӯстдоштаи ма будай ина мехел як хело галупцира мекунанд бе ов мисол да овша камтарак мекунанд фақат ами болгарскира чӣ мекунанд ами урусоро ма дидагим да духовка ам хеле мекунанд мемонанд мепазанд камтар овш медозанд тамом ама бошам хеле хай тоҷикои мо основной ам хеле мекунанд да ови авқот ам хеле мепартоемшон ба мазаак ина мехел дӯстони азиз дар ҳамин ҷа ман мехоҳам навори имрӯзаи худмона ба охир бирасонам дар ҳар ҷое ки бошен сарбаланд бошен хонаобод бошен худона наздикотон ҳамеша эҳтиёт кунед хайр